натиҷаи асосии ин тадқиқот ба он равона карда шавад, ки мо он реҷа, яъне он одате ки дар халқи мо пеш аз замонҳои қадим ҳаст, мо бояд ки ҳаминро дигар кунем. Яъне тарзи истеъмоли гуногунии ғизоро бояд дар хонавода мо бояд ки ташвиқ барем, ташвиқот барем, то он ки мардум донанд ки дар кадом ғизоро истеъмол кунанд ва миқдори онро риоя намоянд ва сифатномии, яъне гуногунии ҳамин ғизо бояд ки дар оила ҳамин карда шавад. Ман фикр мекунам ки дар бисёр мавридҳо аз рӯи одат, яъне аз он бисёр намуди ғизоҳое аст ки мо аз меъёр зиёд истифода мебарем. Яъне масалан маҳсулоти ордӣ, яъне мо нонро чӣ дар минтақа ва дар минтақаи ҷаҳонӣ мо нисбати дигар давлатҳо аз меъёр хеле зиёд истифода мебарем. Мо дар Тоҷикистон бисёр сабзаводу меваҳои гуногуне ҳастанд, ки мо дар бисёр мавридҳо аз инҳо кам истифода мебарем. Мо бояд ки ҳар як одам дар як шабонарӯз на кам аз 200 грамм бояд ки меваҷот ва сабзавотҳо истифода барем. Барои ҳамин ман пешниҳод мекардам ки дар гуногунии, яъне хӯрок, дар истеъмоли хӯрок мо бояд ки ба оилаҳо тағйиротҳои дигарро пешниҳод намоем, чунки ин одатҳое ки пеш ман гуфтам, мо бояд ки аз ин даст кашем. Дар баробари норасоии ғизо як мушкилоте ки дар тамоми ҷаҳон паҳн гаштааст ва ин мушкилот ҳам дар тадқиқотҳои солҳои охир нишон медиҳанд, дар Тоҷикистон ҳам тамоили зиёд шудан дорад, яъне зиёд шудани вазн аз меъёр. Тадқиқоте ки соли 2012 ва соли 2009 гузарондем нишон дод, ки занҳои қобили таваллуд дар ҷумҳурӣ 88% вазни аз меъёр зиёд доранд ва махсусан дар шаҳри Душанбе ва дар вилояти Хатлон ин миқдор нисбати дигар минтақаҳо зиёдтар ба қайд гирифта шудааст ва дар шаҳри Душанбе ман гуфта метавонам ки аз рӯи тадқиқот 42.8% занҳои қобили таваллуд вазнашон яъне аз меъёр зиёд мебошад, ки инам барои саломатии зан хеле зараровар аст, махсусан занҳои ҳомила дар вақти ҳомиладорӣ, фарбегӣ ва бисёр бемориҳо ва бисёр оризаҳо дар вақти таваллуд оварда мерасонад. Инам як вобаста аст ба ҳамон чизе ки ман дар боло қайд кардам, яъне истеъмоли яхелаи ғизо ва аз ҷумла истеъмоли зиёди нон ва маҳсулотҳои ордӣ, ки дар ҷумҳурии мо хеле маъмул ҳастанд ва мардум онро бисёр истифода мебаранд. Лекин тадқиқотҳои пештара нишон медиҳанд, ки шумораи занҳое ки камхунӣ доранд дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва кӯдаконе ки аз норасоии витамини D ҳастанд дар ин вилоят, дар байни кӯдакон нисбати дигар минтақаҳо зиёдтар ба назар мерасад ва камхуниам низ дар вилояти Хатлон нисбати вилояти Суғ ва шаҳри Душанбе хеле зиёдтар ба қайд гирифта шудааст ва норасоии иёдам дар байни, агар аҳолӣ гирем, зиёда аз 50% аҳолии мо аз камёбӣ азият мекашад ва ин миқдори занҳо ва кӯдаконе ки дар вилояти Хатлон ҳастанд, ин нишондод зиёда аз 70%-ро ташкил медиҳад ва камёбӣ дар вилояти Суғ нисбати дигар вилоятҳо камтар ба назар мерасад, чунки дар вилояти Суғ истеъмоли намаки ёддор бисёртар аст нисбати дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ.